имрӯз як видеои ганда интересӣ мешавад. Тӯи тоҷико дар Хитой, тоҷикои хитоӣ дар Хитой. гуфта намонем ки як блогери хитоӣ рафтагиай фарҳанги тоҷикои хитоя тамошо кунӣ, тӯишона чӣ хел мегзарад. модам интересниай, мо ҳам мехоҳем бинем чи аз мо чӣ хел фарқият доранд ё ки чӣ наздикӣ дорем, расму оини тоҷикои тарафа бинему муқоиса кунем. хай ҳозир рости гап бо забони хитоиай, мо аз рӯи субтитрро кӯшиш мекунем бинем, тарҷума кунем ва чанд қай мефаҳмидагимон таҳлил кунем. Якум қисмаша сиёнка мекунем шумо да? Агар маъқул шид метавонед дар комментариҳо нависем ки дуюм қисмшам кунем, сеюм қисмша кунем. барои ман хиёл мекунам ки дар бораи тоҷикони дигар дунё фаҳмидан, ман хиёл мекунам ин хеле интересни бояд шавад. Сараш мекунем. Мерем. духтаро қадбаланди хушрӯ. тоқиёшон интересна. чӣ хел либосошон смесаи хитою тоҷикистонда орнаментҳои хучона доранд. орнамент ин маънои ҳамо узоро гилои кардаги ҳар як гил маъное дорад.哇，好漂亮！今天 ，Hello， ин тоҷик бошад? Не, тоҷикай бехтараки қатъи хитоиё ба фикрам кор мекунад. гид. 对，就是有那种西式的，就是我们穿红色的衣服。我那天打印照片，我还把他3年前的照片打出来了。чира мехоҳам бугум? якмаш ки атлас. мегӯ ки дар ҳамун ҷо ҳам атласай. ин яке мантиқое ки атласай кияй. дуюмаши тоқӣ. тоқӣ ранги бибиёву очоҳомон ки дар вақти чи шӯравӣ тоқӣ мепӯшидану атласша мепӯшиданд, ҳамун хелай пӯшиданашонад. 就感觉有一种时空跨越的感觉。从今天开始，我们的婚礼就是2天嘛，今天晚上到明天，明天就是新郎，明天新郎接新娘，因为我们今天去新娘的家。 хонаи арӯс мерафтем. ҳамин рӯз бояд шаҳр биёи арӯса бигира барада. 今天就是新娘来，亲戚呀、朋友呀都来跳舞呀，来恭喜一下他们，祝福一下他们。这是3年前我第一次来塔县拍摄塔吉克族婚礼认识的朋友。 се сол пеш рафтагӣ буданд кадом тӯй? 第一时间联系他， тӯи хидаш. 带我们参 тӯи 加 духтар 他 хидаш. 表 тӯи 妹的 духтар 婚礼。 хидаш. 于是，在塔县住了几天后，终于等到了婚礼日。 从塔县开车去结婚的一个乡镇 расон кунем ки иҷа тоқат ҷои тоҷиконда каманд дигар миллатҳо дар иҷа зиндагӣ мекарданд ки ин қарибӣ мумкин бадахшони худ монда бошад. наздикиёш да? 现在走这条路呢，就是去红旗拉布口岸的。红旗拉布口岸是中国与巴基斯坦的陆路过境通道。 назди покистонда будем. Ҳамин хидматам дур нест. 现在来到了达布达尔乡了，进村了。 Dabdar. Нигоҳ кас кален дабда. Мошиношу наби? аз рӯзи маълум мешавад ки камбағалона зиндагӣ намекунанд. 举办婚礼通常全村的人包括那种远亲近邻都会来参加的，非常的热闹。哇，从四面八方都走路或者开车走到这一屋人家哦，这种感觉让我也挺兴奋的，感觉要赴一场盛宴，赴一场无比热闹的一个这种聚会啊。
даста сарчак мекунанд хай занака чӣ хеле наметавонанд приличия занака даст ай даст муча карди саёне ки мисол наметавонад ку биё алинҷиш ё ки хеле ё кучоқ кунад масалан ба фикрам ягон расму оиншона расму оин даста муча мекунад баъд дигам аҳамияте ман ба юкум чӣ либосашон мобайни либосои афғонистона тоҷикои афғонистону тоҷикои тоҷикистону покистону смешинг мегӯ як стили хичона бировардагиам аҷоибота либосашон ки хушрӯй ба як чизи хичона чихе бигӯм фарҳанги хичона дар кишвари калон қапидагиан айда зодагӣ нестанд би ягон тош мисол юбкаву хеле чизо пӯшидагӣ нестанд танҳо либосои миллӣ他们打招呼的一个方式，我觉得很亲密啊。ҷамъ шудагиан яке тоҷик дар ҳамаҷо тоҷика либосоро би амин мисол бӯи тоҷикӣ дорам орзуқ боша орзуқай орзуқе намеё ширчой овардаеса ба фикрам бо ширчои хади орзуқ чагалда ана нигоҳ ка занаку мардака ма шиштагиам 谢谢谢谢啊，喝茶。би ураби орзуқош чагалдакай орзуқай хеле орзуқош формаи малина нону ту орзуқ дада сархошон супартов теса инӯз арӯз бино наку арӯса ба сарша меояд чӣ хеле мода мекунанд ку тухмда болошда худмонда вақти никоҳда мекунанд вақти никоҳда меояд хеле мемонанд додари арӯз ё пешаи чи румолча метеаб хай мисол расми мода чанд ҷода хеле беғарзи ҳаму додари арӯз омадан бо ки ҷояда ба фикрам сум ҷамъ мекунанд хай чӣ хеле як ҷода сарҷилав даку вақти арӯз меояд додари арӯз ёки ягон хештабор наздикиш дар пеши мошин шидаги пул мегира ку пешаи бировардани арӯз иҷада мумкин айтани ҳамин тӯҳфа сум мепартоянд ёрдам мекунанд масалан ҳозир хай мебинем мефаҳмем ритмо тоҷикӣ кампирошу наби чизи растой дорана тоқӣ мепӯшанд баъд аз боло румол ҳамонро ранги сатр неву ранги бибиёи худмон вақташда мекарданд ку мисол румолои калон мепартофтанд айтак жибои хеле мисол тоб медоданд ягон румоли дигара масалан 亲朋好友陆续拿着大包小包的一个赠礼哈，然后的一个 хештаборам омодистия ба аҳамият доди ҳами гӯшворошону калонай гӯшворошо мисол хеле балдоқо бурин калон айда ранги ҳами ҳиндиё мекунанд ку ина нигоҳ ки рақса мегӯянд ки мисол рақси фақат хеле кавказҳо рақс мекунанд мо ҳам рақс дорем мо просто рақс айдаст ранги мегӯи як гурӯҳ мурғобиё рақс доранд ку хеле оста медленно занак бояд шарму ҳаё борин рақс кунад ку дошта боша шарм дошта боша аммо мардак бояд пешда ранги саёд рақс кунад охотник доғистониё духтарошон остосара мегӯянд ба бачаҳошон тез меоянд духта шарму ҳаё мисол намемонад наздик омадан баъзе духтарошон ади ҳама каса круг рақс мекунанд мисол як композитсия рақс доранд ин зебогия мо надорем хеле мо ҳозир рақсҳои безебаем дурӯғ рост ҳам бачамон ҳам духтармон масалан
мутаассифона ҳозир ба мардакӣ рақси мардакимон гум задаги гум шидагиаем. Зано рақс дорем ансамблода бисётар дар туё занакҳомонам ҳозир ихе рақс нест, рақсои мо грымбитай чихе хеле ада масалан. ман фикр намекунам ки ҳам ё ягон хе рақса ёд гирисак бошам, ама ба фикрам дидагиан ам ай тарбия мерава. Масалан мо да ҳозир и рақсомон ай чӣ сабабай ҳозир мо омехта шидагида Европа ва Россия ҷора нигоҳ мекунану баъд мусиқиёмонам битошон дига шидестай уже современи шидагиакам дуди сигор гуфта.不知道为什么有点感动啊，好像3年前我第一次参加塔吉克婚礼的那种回忆涌上心头啊。这美 короче духтараи хушрӯ дидӣ ту хушрӯ бугӯ ки ту зан надорӣ. ман зан дорам, ман намегум ки не рост қадбаланд духтаракои сафед чеҳраи ориония меган ко мо рӯи ориёӣ дорем меган. ҳамин хеле духтаро қадбаланди мегум тоҷикои хитоида барам обсахолӣ кунам. амка рафтам дар козангирӣ отамаро кунам.美女是一波又一波，然后一波又一波的来。 дугоноваи арӯс ба фикрам ёдат чӣ попши ба ҷо мекарда бошам. 阿树是广西长大的，那里距离塔吉克族生活的帕米尔高原距离有几千多公里，所以当我在中国的国土上看到塔吉克族同胞的长相和我从小到大看过的长相相差甚远，颇感到一种视觉冲击。塔吉克族俊男美女可太多了。塔吉克族人是伊朗高原上的波斯后裔，为什么他们从伊朗高原 ина ҳамҷадам гуфтасан ки тоҷико аз яке шохҳои эрониё ё аз ай бораи ҳамё гуфтест дар бораи тоҷико ҳамё гап задистанд ки и тоҷико ҳам тоҷикои ҳамои и тарафанд. тоҷикистону як шохаи эронанд. вақтеш да чӣ будагианд, форсо будагианд, мисол империяи калон доштанд. мисол пешакии блогер дар бораи таърихи тоҷико камтар хондаӣ, камтар медонистагӣ айда ҳамина нақл дорад. 迁徙到帕米尔高原上，我在这一期影片有较为详细的介绍。 Компьютер интереснее. Вилояти худмухтора. худмухтор буданд. Вилояти Мухтор, да, чихе автономный округ. 这里的话摆了一些西瓜呀、哈密瓜呀，这里我不知道是不是就是主厅啊，到时候 стили хонаҳошонам би ҳамин ранги стили ба одам мардуми бадахшонай имин ами помир ам бадахшон хорух ҳамиҷо, лекин иҷа гулкорию хеле дора. обычно дар тарафи бадахшон хай ман надидам рост гап бошаву, лекин ҳамаш кандакорию просто лак кардаги чӯи холия ё хеле рангоранг мисол ҳамашон тапчанд доранд дар як ҷо зиндагӣ бихоб мераванд. мумкин акоз треза дошта бошам патологда наметонам. инанҷа бир рӯшанӣ ҳар як ба гуфти ман ба фикрам дар бадахшон михела ҳар як стум як маъно дорад. маънои ҳамо ориёна вақти пеш дорад, мисол аз зардуштӣ мумкин ҷамъам хел бошад, лекин ин маънаи ҳамеро дорад ки ҳама каса мешинанд. мисол хеле ҷудо не духтару мардак демократия доранд. ба фикрам хеле ҳамин хеле ҳам марду ҳам зан мешинанд. агар як видео дида бошӣ даё дошта бошӣ ҷое ки сум ҷамъ мекунанд ку ҳамо ҷо ҳама каса яҷояб буданд. 然后就是新郎新娘进行仪式就在这个大厅里面，这个房间非常的精美甚至可以说有点华丽啊，它的一个雕梁画栋的一个感觉啊。
тоҷикӣ гап задан ку хуш омадӣ мега рама обод бошед не ана иҷа ку аллакай ҷудо кардасан марду зана иҷа даби адел нашисем значит иҷа қатъи мардое ки камтар мешиносанд мешинанд агар камтар дуртар бошанд ҷудо мешинонанд мард аҳамият доди ина чизош ноношуна бида ҳар дастархон фақат нон мондагия тамом мумкин вақти алхода биёран чиза баъд мумкин ранги мо хеле бад накунанд ки мисол ҳамсоя нахандам гуфта баъд қарзи дунёро мегирад тур дастархона ҳама чапра мекунад баъд ё 2 солга қарз мекунад阿树在塔县住了有半个月，没有看到任何一个塔吉克族女孩穿着哪怕有一点点裸露的衣服。她们的传统服饰非常讲究保守，通常由长袍、宽松的裤头和头饰组成。传统长袍称为卡尔图，是长及脚踝的，通常使用鲜艳的布料和复杂的刺绣装饰而成的长裙，这样既体现了美观，又符合传统文化的要求。хитоя ди чихел рост мегӯям ки духтарошона аҳамият додаи хитоӣ ки ягон чихел либосои ҳуй надора ҳамаш традитсиони либосои миллӣ қатӣ яхелаб ҳамаи ҷошон пӯшондагӣ таъриф дора не бо зебогишам чи агар ихе бигирем айрои динам бигирем ки айрои чирам бигирем мисол ягон ҳозир чихел айда душанбе мо ёкточсо хуб пирибаршидӣ бад бекам полисва ҳамаи ҷо тангу чия мисол тоқича пӯшидага киртачакои миллиша пӯшидага ҳам хушрӯ метова ҳам скромни метова мисол ҳамун шар мезана ки гумам накардагия ё бо хушрӯгишам мондагия мисол айфонаи дастфона ман надорам айфон либосора ви чӣ фасонаш яке кам стилистикаи бо оғонора додеста камдар хали хидмонам аста камдар савреминитари милли савреминитари ма чиша гуфтасам гулоша гуфтасам мумкин аз сабабе ки покистонда қариба мумкин аю тараф хичонда материалора меоран баъд ба тарзи хичон медузаноне ки чизи гулои покистонию ҳиндигӣ метова баро ки ҳам покистонам ҳиндуёнку ами сабаб гуфтасам баро ки гуфт ки қарибии ҳиндустонда покистонда ҳамин сарҳадои то қаторкӯҳои помирда 3、2、1。мефурам забонамонан гӯш кунем камтам дар бораи чӣ гап мезанам просто чанқа мисол чанқай забоншона мефаҳмем 我对这个熟悉，因为3年前我吃过，这是牦牛肉。这里是今晚的晚餐吧？哦，牦牛肉哈。哦，好香呀！哇，在这里都能闻到那个牦牛的香气。 哎，等一下再吃啊！你们先吃啊！啊，你们吃嘛！啊，谢谢，太客气了。这个把肉挑起来方式很原始，是用一根木棍插这个肉，然后，аҳамият доди
хитои ака гуфтестай. Ака значит хати тоҷико кам хали. Хайлам духтарак охи қати жураб дай гуфт 3 сол пеш туйш омадагиям барои ами кам мумкин ака вақте ира ака гуфтагиам мумкин пурсидаги чӣ гап гуфтаи ҳармата ира ма амрӯз ака гуфтестай. Гӯшти лаҳма додест янаш. 先把它给叼出来。哇，特别大一块牦牛肉啊，我感觉3个人吃一块都够了。这位大哥非常热情啊，就拉着我说：“你中去，你先尝一尝，你先尝一尝。”一点啊。Majbur doran ki khir. 有1说1啊，真的非常好吃，要牙齿，因为它没有煮的特别烂，它是有点还比较坚韧啊。2、1。哦，我看你们能坚持多久啊？加油！10。现在是晚上的10点半了，北京时间啊。这个刚刚开场的感觉，精彩还在后头。你可以左右走动，它会跟你走的。你要看他，打招呼，打个招呼，跟他。你可以跟他扮鬼脸，他有神奇的功能。识别到你了，你是吧？跟他。跟你。太美妙了，这个神奇！看到没有？现在天生就会跳舞，曼妙神奇。میگویی که تاجیک‌ها را خدا برای همین رقص آفریده. چه خوشو رقص میکنن نه خیلی سپاکو خوشو رقص می بعد دیگه میشه که آخی دقش قبضه میخیزن رقص میکنن. نه بعد موزیک اهمیت دادی خیلی میگویی خیلی پلاو نه تو خیلی مثال استادیکان دارم میگویی. فهمیدی چرا در اون دارم.
在跳舞的人群中，我看到多名女子身着塔吉克族婚礼服装。如果第一次参加塔， نفهمیدم چی خیلی توجیکی بدی توجیکی بود چی خیلی من راستی گپ خیلی میدونی چی ای سببی که ممکن این سیامکا اکسنت در آواز نکردگی خشون نمیفهمی شون نمیفهمی اینا یک جور فقط ما هم کلمه را میفهمیدیم برای که برابر خوش اومدین تو قبل بسیار خوش اومدین کودک نبود آواز خوش اومدین بود ای خیلی خوش نفهمید لهجهش اینترسینه چی خیلی باشه همین چی خیلی باشه نباشه همین فرهنگشون معلومه طرز چیشون کمی خونی توجیکی دورانده عرقس کنیشون عرقس کنیشون塔吉克族婚礼会误以为那就是新娘了。其实这些身着婚礼服装的女子是最近结婚的新娘们。塔吉克族认为婚礼是一件很喜庆的事，最近结婚的宾客穿上婚礼服装，象征着将自己的幸福和祝福传递给新婚夫妇。另外，婚礼服装在塔吉克族文化中具有神圣的象征意义。新婚不久的新娘们穿上婚礼服装，参加亲朋好友的婚礼，这体现了对婚姻神圣性。همون عروض گفتی از اختیاری چی گفتیسته میگه که اگر یکون آدمی نمیدونستگی بود روی همینجا خیال میکنه که هم میاد عروس برای که همش لباسای نریادی دارن یا خیلی دارن رنگ عروس همشون که نه همه میاد تایاری دیدگیان دگانوی عروس و خشتاوروی عروسان چقدر رنگی توی مود خشر میکنن فقط توی مود از فتا پیدا شدنگه همین سبب تا چی میکنی میفهمی که عروس کیه在确认，同时许多身着婚礼服装的宾客会使婚礼现场更加的庄重和喜庆。在塔吉克族的文化中，其婚礼不仅是新人的重要时刻，也是整个社区的节日。اینجا دو گفتسته که امی چی خطای گفتسته که امی روزی توی روزی مهمه برای شهر عروس نه تنها برای شهر عروس برای همون خش توار و همین چه خیلی که خیلی مونده است که مثال زن میگیری اصلا یک وقت برای خودت زن نمیگیری برایشون برای خودت شون نمیکنن برای پدر و مادر و همسایه ها میکنی همین جا هم خیلی ایده مثال یک روز خرسندی شاه و عروس نیست یا همه اولاد خرسندی میشوند خیلی همه جدا همین مثال با فکرم نه تنها تاجیکستان سرедní آسیا ده همین خیلی هده آسیا میانه ده مثال دولت‌های مسلمانی ده بسیارش ده همین خیلی از خدمون بگیم که در دیگه خیلی میبرویده ای دهانمون مقصد توی کنیم برای دیگر رو بکنیم میگیم خیلی بیزی بکو خیلی گفته سه که خیلی گفته سه که چی همین چیز بیزی نیست ده توی یا بار میشه ده هایو نه این مقصد هم دیگه با فکر من خیلی میکنم مقصد این میدونی چی ده اینا مودا ناتوری بسیار وقت همین خیلی که زن میگیری با فکر میکنی دسترخوان باید این خیلی باشه که همسایه خیلی نباشه اتام زن بگیرم که اتام گفته سه یا که اوچام گفته سه مثلا یا که پیر شدی یعنی خیلی اینجا این دیگر مثلا گفته سه که دسترخوان شراکی زور نیست مثلا همون چیزی بدگیه основной چیز شاید در مقصد در چیه که основной رقص و بازی کیفیت و یا چیز مولا نگاه نمیکنن ده همه کسا خرسندی داره میگوی که خچون زنگ ریخت خچون همه یک کم ده یک آدمی اتمسفر یک جویا بدن خرسندی همه کسا مثال ما خرسندی میکنیم برای یک چی برای مقصد که یک کس خرسند کنی یا که چیه مثلا یا که تو یک کس میره برای میرم که خفه نشود بسیار وقت مثال یا که پدرکم میبرم ای سببی که ما برم با بیارن ما خیلی بسیار وقت خیلی یا که میترسی که بیشتر زنکو دمیشه وکو چی میبرن اگه لطه میبرن با ایوس اگه لطه بیزی انا ایجاد این خیلی نیستم مثال نگاه که دسترخوان داریم دسترخوان نداشتن میادودی مهمونوشون اومدن ده خیلی پرتوفتگی دو stol پرتوفتگی ارزق پرتوفتگی بعد آخر چی را میورن گوشتا با فکر میورن گوشت آرشونا یک کاسه بولیانی هم رو میورن آبشا ارزو خاطر میخرن تمام اینم کار اکنون ممکن یگان چاچا ماچا داشته باشن اوی سفید اوی سفید نه عرق کنی مردکو پروسه کم کم موننده ده现在是所有的美女都上场了。
мардакошам қапуз баланд нестам. ами барои ки чизои ба фикрам дар кӯҳан чизои табиӣ мехӯранд, кор мумкин мекунанд. хай ози қишлоқҳои мо барои ҳар як бузбалай бага қалинг чанд моша дора хай маълуме ки дорам қалинг дора меги хай о ака чизои мода ҳаста қалинг баъд ман хиёл мекунам иҷа дам дини ислом ёда барои ҳамин қалинг бояд боша лекин фаҳмидан накунам чӣ хеле маълуме ки чӣ хеле дар қишлоқ ҳам бошанд агарам ё маълуме ки хеле пулдораканд мошинашон би телефонои айфонои 13-14 доранд хай мардакуша як хеша мебини маълуме ки мисол сумдорона не ки сумдорои медон ки хе фермада кор мекунанд қишло адихтарошона хай ранги королева калон мекунанд чӣ хе бегун занака мен намемона кор кунӣ мисол нигоҳшон ё ки мехоҳам адихтарои ёшу бачаҳои ёшон агар аҳамияте калоношон хондагӣ мегӯ ки кӯшиш кардагианд ки кӯдакошона хононанд ҳамаш ба савод метавони хеле бисёрош на гапзанию духтарака ди чӣ хеле гап мезанад хеле рафторошу гапзаниша маълуме ки хеле хондагие одами хондагӣ бисёр вақт маълуме ку маълуме додзани ранги туёи худмон анихто иҷа да 100% мешавад гуфта ки ё анихт тоҷикана 100%. агар роз ягон иринка биёбем точно тоҷика хеле иша бубирба паззани ҳичи нашавада не паззани нест ҳечба 一名用白色头纱遮面的女子，即是明天的新娘。在塔吉克族婚俗中，白色象征着纯洁。 руш маҳкамаи аруса маска пӯшидагиай румол пӯшидагиай ба фикрам рақс дора то омадани шаҳр чи оз хай мебинем нигоҳ ки чӣ нависагия нависагия ки чизи сафед символикаи сафедӣ тозагӣ чиқадар охи арӯз тоза ҳамин парчами мо ҳам сафедӣ чия ку шири модарак тозагӣ ҳамирам тозагӣ як чиқадар арӯз ҳаму вақте ки туи мебарад оли тоза мисол чанд маҳкам кард як тозагӣ мебара як хонада масалан бахтай бахти сафед меган ҳамин барои ҳамин ози руша ниқоб пӯшидагӣ румоли сафед пӯшидагӣ аҷоибода ба филм тоқӣ мондагӣ ҳаминам охир дар ҳамин туёи мондагӣ фата пӯшидагӣ сафед пӯшидагӣ яъне ки ҳамин як савол мардак чӣ ба костюми сиёҳ мепӯшад ман фикрам медона ки капаш дуд кард хеле нигоҳ ки костюми сиёҳ мепӯшад галстук як дона киртаи сафед мепӯшад мегӯяд ки хай гӯё яке бахтам сафед нашавад 婚礼顺利进行，同时这是塔吉克族代代相传的传统，代表对祖先和文化的尊重。这种仪式感帮助族人保持对民族文化的认同感。另外，在婚礼前夕， ханак хай ба фикрам румол мепӯшад не ака мумкин ози гуфт ку мисол сафедӣ не толка мисол бахти сафед чистота ака гӯё чизо ба фикрам зилии духи мегӯянд ку ба ҳамин хел мондам чӣ хеле охи вақти зан мегирӣ шу мекунанд духтаро чил рӯз тозаанд мега бисёр чинак ки чизои чирк шаво набро мисолам хеле чизо айда шайтон раҳ мезанад ихе мекунӣ ухе мекунӣ ҳаминам бозе ака гӯё руша маҳкама чашм накунане чашм накунане инами яке чизаш чашм а чашм меган ростай ку чашм кардан мад хушругиша таинственнейшая буданша оли руша краска карага мефура хушругиша амада нишон надҳад уна нависаги якчанд бахторам ки туёи 90 солои худмон ая ҳамун вақто мисол видеоро мебини туё хуштутар будан чи чӣ хеле ками
чеҳрошон тоҷикия яне ки намедонам мумкин камтарак сдержаниян, камтарак чихе бигум ина мисол аймуда туёдушкуна аё серано ҳамин фарҳангшона интеллигенсияшона қаблагиян ҳарчанде ки дар тарафи масалан деҳода зиндагӣ доранд ку лекин ранги мегӯй ки одамои интеллигентия бе чи хеле ягон рақс дора ҳама чӣ дора оне ки лишних чунда чӣ намекунам позволя намекунам то яхе туёи муда чи хеле хеле пиён мешава мерава бечора як азадам ё ки озям хай фаҳмидима чӣ гуфтистам туёи хумонам зура бу туёи хумон ширини чуа доравама чӣ ма барои чӣ мегум иҷа камтарак ё ки мегӯи ҳамин хай хитои ранги чӣ ҳам ҳастам коммунистически страна борин хеле ҳамашон хеле камтарак сдержанияда мо демократия мо свободнаем чи хеле хоҳем зиндагӣ мекунем чӣ мекунем ак намедонам ростига яке камтарак дар танашон чиро мебинӣ хидқапия хид идоракуния ман хеле надидам рости Чӣ? ми намедонам воспитание меган ҳамун тарбия хидқапӣ хичама мо таълими тарбия хита контрол мекунем медони чи таълиму тарбия мақсади ман хичона маҷбури қаблиягӣ нестам ки дар камера хеле хушу охи ҳамурам подсознательно мешна тарбия мисол чизе ки аввал мехоҳӣ бикунӣ не ки сабаби тарбия намемона ва мо ҳамун оста оста даруна дар ранги чӣ мешава мешина уже контролировать чӣ намекунӣ хайр ира худо медона философия шуд ира худо медона духтаро рақс мекунанд арӯс иҷада ягон бача нест не ки аҳамият дади иҷа ранги чойгаштак рафтасем фақат духтаро агар не ҳозир бачаҳо рақс доштанд ку мардаку значит арӯса меоранд ҳама бачаҳо мераванд духтаро фақат арӯс рақс мекунад духтаро дар гирдаш иҷа ҳамин хитоира мумкин даже хитои левия ё чизеш кардагиан сёнкаи дурими иҷозат шудагиан мардако ба фикрам украина рақс доранд баро ки нигоҳ кӣ гирди атрофа ягон мардак нест мумкин ҳамаш рафтагӣ бошанд фақат духтаро барои арӯс бубурая рақс кунад гуфта баро ки зани чихе ба зани дигар кас мешава ба фикрам мумкин айрои расму одат набинанаш мумкин нест чиж аҷоиб буд не та гарданошон нумои чи ҳатто шонда шарф партаган шарф партаган иш мебуроя иш мемона чи хел мекунам ранги мегӯи гилбазм дар гила метию дигари мебуроя ку ҳамиҷадам хеле кардестан иш да сари иш румол мепартая чи мепартая мумкин духтар да партуфтес духтар сирх дора ёш розови оттенок дора小朋友上场了。
感谢，包括我的朋友，我真心感谢你们。此时，来宾们通常没吃晚饭，在新娘家的后厨，相厨们已经在为晚餐忙碌了。跳舞结束以后，宾客们才开始吃晚餐，究竟吃什么美食呢？咱们拭目以待。چیش زورایی که یاد چی این مود چخیل اول میویان میخران شما سر میکنم بعد خشم بتن رقص میکنم یا کی فرضونه خوشیده فرض میکنی میگردم میگه ایجا باشمور خوردن خوردنی اومده خزر ایجا دا یو نبارون میان رقص و بازی میکنن و بیفارا میشن چیز خورده باشه حل میشه بعد میرن میخرن دیدی اوزی گفت که انا وقتی رقص تا پاور دا اونجا خودتو را تیار کردن میگیره مثال خنس که پاوری بچوره را ساعت 10 شب بیار که 8 ساعت خوردن میویا زور وقت داخلی این زور نیست او میخری و خود میگیره مقصد خیلی برای خوردن نمیویده میوی توی هم میگذارنی بعد اول کاره بکن بعد پونه بگی ایو بافکم موندی ایده توزا موندگی ای اوس کوهای کوها جانکنی قیمتر بود که اسب قطعی هاش با ماشین رفتن قینه او طرف ها که با اسب خیلی خطی زبانی توزا میمونده خیلی لحجه خیلی اینا نگاه کن در یک تاجیکستان خمون هر یک منطقمون یک گاور یا که یک گپزنیشون کمتر دیگر ای مثلا даже نگاه کن دروز ای ونج یا که ونج ای پومیر او قدور نیست نه ای خروغ قدور نیست نه گپزنیشون علیش میشه در همه یک خودش بدخشان چون چند زبون ای چند لهجه ای انا در طرفی همی سوخ دم میخیله مثل خطلون دا کمه خیلی چیزا اون طرفو دا بسیار 女士呢给男士围上围巾哦。 چه رومالچوی میگیریم کوخ مو ممکن چی میگن بانیات میگیریم بانیاتی نگیریم اوی قطر چرا میخری کو نامش چی بود؟ اوی نیکو ممکن زن ندارن اویان در کتوشون میمونن بانیات که تو باید زنگیری در گوتا نمونده بانیات دا توی ساریمین یا
да чи қишлоқ ҳам боша? ина ман чира дар назар доштам нигоҳ ки ранги кинои ҳиндиву покистониё чӣ пӯшидагианд. Мисол охай ҳами чизои худмонанд ку? ҳами қайбат афғониву не ним чизои худмонанд вақти наврӯзӣ мешава ягон чи мешава ҳами чизо мепӯшанд. мепӯшанд не ман барои чӣ мегӯм хеле аймои қа бисози намепӯшанд аймо ё мисол чӣ бигӯм аймо борик уже пӯшидестанд. Агар хеле гарданбандо боша ё гӯшборо ай санг калон мекунанд озе. Не хушрӯ сарам. Хушрӯанд духтарако хушрӯанд чи ҳамара бе чеҳрошон ягон чи чолка надорам мӯи саршон лишнина хай мумкин барои туи айбе омадаган хе хушрӯ. Не май дами Тоҷикистон ягон ҷо надегим ки тоқира химон пеш пешонира маҳкам мода хеле да тори сар мемонад. мода набарот кӯшиш мекунанд ки пешони ҳуй шавад. Баъд нигоҳ ки орнаменташон ҳам дигар ай тоқияшон ҳам хай акам як Тоҷикистони химондам чанд ҷода чанд намуд тоқия ҳар ҷо яки ин ай тоқиё ванҷиё да монанд айда кам кам ванҷи тоқиё ванҷида ту хабур мекунӣ хайр аввалаш набошӣ намефаҳмӣ你跳得很好，第一次是舞蹈间，是吗？你们谁跳得最好？我他一会儿再给你跳。好的。 зуриш ҳамин ки ҳам хитоӣ медонанд ҳам бо забони ин ранги худ монда ки охе забони русиро аз ёд кардӣ бояд то забони модарита гум кунӣ фаромӯш кунем ака хаёл мекунанд ки забони русиро бидонӣ савримӣ меша агар ӯ мехе боша не душанбе не қишлоқ меёрам хелам ёкай дига шаҳром ӯ агар забони русиро бидонӣ ӯ одами савримени мешиди Россия полностью савримени мешида намедонанд ки урусо наоборот урусода дар кор нест ки ту забоншона бидонӣ наоборот шумат мебинанд бахто қасам ду дипломи Россияро дорам я дипломи Россияро дорам медонем дар бораи чӣ гап мезанем барои ҳамин мисол забонтона ки ҷояда боше давлатшон агане давлатшон хитоя забон давлатишон хитоя лекин фаромӯш намекунанд забони модари ҳо дар ростае ки мисол дар ҷои ҷамъиятӣ дар давлати дигар кар бошӣ бояд ба забони хичон гап занӣ ҳамин Россия дар вақте бошӣ ку бояд дар ҷои ҷамъиятӣ ду кас бошӣ дар пеши русо бошанд ба забони чи ҳам пайғамбар ҳам гуфтагия ки мисол се кас бошӣ ду кас ба дигар забон гап назан забони қади гап зан ки ӯ бифаҳма лекин гап дар чи ай бо забони модариро гум кардан дар кор нест бародаро чиш да хандат мегира мерам мера дар афтисам ягон духтаро урусӣ гап зистам ё ки ягон шиносои ки дар инҷа намедонанд ки мо уҷода хонадем баъд қати мо урусӣ гап зад ё ки мо қатини интересна гап задан ту урусиро намедонӣ типа ба вақти урусӣ гап мезана 15 падежа гум урусоро аканчаниёро нотуғрӣ мегану гапзанишон нитоай не ки хай кӯшиш кунем чи хеле ки ман ҳозир гап задестам нимуш урусия зато тоҷикӣ кӯшиш кардестам гап задестам ҳо барои ки ҳозир ман адабӣ гап занам масалан ним мо мегем ки адабӣ гап назан ман нафаҳмидам қайтан адабӣ гап зада метавонам 一会儿再给你跳。好的，你能教我跳吗？
我要休息一下了，我感觉他们就是跳完一轮又来一轮，感觉像是永动机一样哈，一点都不知疲倦。رقص میکنن یه راوند دویم راوند گذاشت سوم راوند گذاشته سبگه یا بیفارا نمیشه یه دسترخونه ترموس نه همیشه زورکی دسترخونه رنگ خودمون خیلی پر نمیکنن همه اصلا برای اوش نشونتی. هسته و خود نشونتی مثال ما برم یک گردم رو بفروشم خیلی راست نه، گم قرض مثلا میکنن نگاه آخه. که از بسیار راز یک خیلی دروغ با یک خیلی چیزا میبرم کو گویا بیزنس ترینیرو بیزنس مونم قرض گیرین و زن گیرین میگه کو لیکی بعد بیچاره زن شد یا همو پاس یا که جدا شدن و پول الف مونده خیلی راست میگونده مثال خیلی زن گیرین مثال با معیار همو چند قیمتونین هم خیلی شرط نیست نشون بدین تو که مدت برای فکری همسایه زندگی میکنی فکری تو زندگی و چند پول تمام یک سال اول قیم میشه زن تو میلیاردر میشه یگون زن در مثال یگون میوه میفروره یا که چی بفروره یا یگون دولت دیگه دامگیری برین یا که خونه بخرین مثلا این خوبتره چه یک توی دبدبه کلون میکنی این همین توی دوزه 800,000 زیاد رسخود میشه همین توی خیلی نماد اینا یک جورا بپرسیدم میگه که 350 سومون یک جایی رستوران طرف خونه پرسید که اگر مثال 150 کس بیه بفکن 50 چند هزار سومونی میشه 52,000 سومون میشه میشه اگه تو پرسید که 5-6 هزار دلار با همین قگه قلیم میتیوز دشان بده هر ریگیون هر سو میتن کو دوشنبه ای 50 تا همین زیاد قگه سو میتن مثلا آیا میدونین که همیش ما چند زندگی میکنین مثلا ایده شما یک آدمگریتون رو توضیح کنین و زندگیتون رو بینین و مثال همون سومه یکان برای مستحکم شدن اویلتون مثال یک چیزی کنین که مثال زندگیتون رو فایده همون آدمی که توی شما میویه 150 کس یا 150 کس همون نیمش همین آش میخوره بعد همین توی درفت دیگه نمیویه نه حال تا میپرسه بخدا نه چی تا یک پرابلم از زندگی میشه نه اگه من برای چی میگم او بکنین آش توی خرسندی این چیزی در کوریا نه که با چنین میتونستگیتون بچه ها مثال هر روی زمانه من دو پاره موزیکی ما برنگی او بای توی کنم نکنین او دورا میکنه من ندورم نمیکنم مثلا راست میکنم ده几个妹妹说要带我去吃宰羊，海绵宝宝，椰子，羊羊是吗？ мардакш кам ё ки намеам кӯдакошуна мардакошун кам ая бачаҳкошон майда آخه ممکن کارکنی رفته نه ممکن چویگشتک چویگشتک چیستا برای دخترها میشود خیلی که اونجا چیزا هم بدن مردکان بدن مردکان نه ممکن خشتا برای نزدیک هم عروس بردن ممکن چی کنم نکی اینترسنی 羊肉很好吃，非常好吃。下次再不要出声。那你们能跳一下吗？现在？帮我拿着灯，转圈舞，哎，狐狸吃饭转圈舞，哎不，就转圈舞。来那边是颜色。下盖呗。哎，下盖两个。来呀。 你们
们好开心啊！冷不冷呀？不冷，冷，谢谢，谢谢。辛苦你了。妹妹在哪里？妹妹在。Hello。我固定住，拿好，拿好。拿好了。拿好了。出名了，鼓励起来，鼓点拍看镜头啊，不要看我。啊，有的。他快滚了！哎，向那边知道你出名了，出名了，出名了！这一位。好，下一位还有谁？没了，看一下就可以了。哎，几个小女孩哈，蹦蹦跳跳要去吃晚餐了。现在已经北京时间0点30分了。这一群在天地广袤的天地之间长大的女孩，性格很开朗。来，现在我们比赛谁扮鬼脸，是不是？然后看谁扮的比较丑，好不好？好，好了一个鬼脸吧。打个招呼说。Hello，你好，大家好，今年13岁。你的梦想是什么？我的梦想是当一名老师或者主播或者舞蹈师。大家好，今年12岁。啊，到你了。大家好，我今年12岁，我的梦想是考上清华大学，然后当一名老师。哦，很棒，加油！我今年12岁，我的梦想是服装。哦，很棒。服装设计师。加油！加油！大家好，我今年12岁，梦想是唱跳歌手。啊，加油！你们一定可以的。叔叔，谢谢叔叔，支持我们的梦想。谢谢叔叔，谢谢叔叔。你们快去吃饭吧，好不好？好，叔叔再见。再见。希望明天还能见到你们，好不好？叔叔，这个花可以吃，是不是？这个花可以吃。这个花非常好吃。丑花。好吃。叫它呛。有点苦啊。好，你们快去吃饭吧。好。你跟我去完可以蹭点饭，有羊肉什么的之类都有。羊肉汤非常好喝，很欢迎客人的。我朋友在等我。非常热情。他们好活泼呀，吃饭跑得过去。啊，哎，你好，你好，在了啊，继续啊，哦，这就是我美的家人。好的，谢谢啊，谢谢啊，你们好热情。چه سفید نکیده چی بوتولکش کتی میخورن خیلی چوینیک دن ما рекомендовать نمیکنم مخدوم عرقخور نیستم если شو这个是羊肉汤啊，这个天气冷，喝一碗特别舒服暖胃。谢谢招待。توست کردیست所有人都是，凌晨1点钟才跳完舞了，就跳尽兴了才开始吃饭的，哇，刚才喝了一杯那个白酒，应该有50几度吧。Белое вино, мы говорим, на кего водка. Панчо градуса. 太热情了。你看，在夜晚里面，这个门口都被女士的这个裙摆点亮了。Hello， 你好，回家了。啊，祝你们玩得开心。明天还来吗？明天来呢。我来啊。
Hello， 好漂亮，好香啊！它路过我，你冷不冷？我看你这个缩成这样子。好，赶紧穿上。你们明天还来吗？明天？我一直在这儿，在这儿明天不来。走了吗？走了。明天见。Yavaş. Şimdi sen ne istedim ne? Hoşun kadar yaptın. Hadi. 现在是北京时间接近凌晨1点钟了，大家跳完舞了就在这里吃饭。 Там чи даиҷа чи дар хитои дар любой ҷо короче ами тоҷик бошад туида занакошон кайф мекунад ами амида рақсу бозӣ яма хушругӣ ама чи зани тоҷик дай як гурӯш кайф мекунад ку як гурӯш кайф мекунад ку чи чӯи сафед задан ку не мардако чихе бугу ва як кинҷакда мешинанд ку айхел чихе бугу туи ба ҳами занак зеб доштаида занако мардак да чи мардак ами хес либоси дина ки пӯшида будам ро мепӯшад рафтуи чой бульон гӯшт нон орзуқ тамом басса агар не ами маълуме ки хеле камбағал нестанд дар қишлоқ ҳам бошанд камбағал нестанд мошиношон аби не ки рости гап ами ман ошинавор мерам хидмам ку ҳами оша мехӯрам дига тамом ҳеч ҳеч намефурад ӯ ҳамаш дурӯғ мусунаш ҳамаш барои вида ҳай ягон мусафед агар қандак барои ягон набираш нагирад дига ҳеч намешавад соат душида ёля сағал хӯйдеса орзухошон интереси хеле стилшон диде ҷои духтарора ба фикрам духтак сёнка кардагиай ҷои мардакори мардача худаш ай пишакам аҷуда пишак и звука меқапаам бо о наконец-то кудакоро хамда хорду有点想回家睡觉吗？有点吧。那你最喜欢什么颜色？好漂亮。你也是啊，你也漂亮。不漂亮。你也漂亮。我等6年级考完以后去看
соат 3 шидистай ҳолиам тоҷикои мо тӯи дорон орҷа ин мумкин аён сабабе бо ки қишлоқо калон нест ин хеле мумкин тӯи кам шавад ва ҳама мераванд ку дигар ҷо дигар шаҳрҳо зиндагӣ кунӣ ба ҳамин хеле рӯзо меоянд ҳамаш ихтиш бефараш 今晚我要怎样跟一个陌生的小孩，我甚至没见过他，也没跟他说过一句话，然后我们这样一起度过一个美好的夜晚。这样，他已经熟睡了，唉，这睡的姿势很优雅。现在是3点。 соат 4 шидистай ё бо гӯспанк шидиста бо хӯрдани анчи 现在是晚上的3点 ё 半。 тозакунӣ ине ки ё бояд ай духтарои хумон ёд гиранд вақте руфтанд туфлиёро бибуранд калуш пӯшанд мегако ҷумбон ҷумбон қатракош дамиде чун чихе як суруд буд ку во уже тамом чай сафед аз发现不给他们办婚礼是通宵达旦。 хай ҳама ҷуда ҳами хеле мисол ки дар мобайн ҷамъ шаганд ягон иностранца мо бинем дига ҳама диққатмон омода мешавад охи иностранцам несте охи ихе бигум аями чием ай хитоя просто чихе бигум дар ҷои тоҷико омада туи тоҷикоро диден ё меҳмоннавозӣ ба меҳмоннавозии хмон чихе уже ҳам уҷада ихе буде ҳамин модам мехеле дига ҳам гипер апека ҳамуна фақат ҳамуро фақат нигоҳ мекунӣ ҳамуро чой хӯрдӣ гӯшт хӯрдӣ ина видеоам ба анҷом расид хотиррасон мекунем ки якум қисм шай ду қисм чой гаштак буду чой гаштак ҳам бигем барое ки дар якум саршавиш гуфт ки аруса гирифтанӣ бояд биёде ки оли надидем мақсад ки чой гаштак буд бигем ҳам меша хонаи арус буда ин якум қисма оли ду қисми дигар дора хотиррасон мекунем агар ба шумо маъқул шавад дар таги комментария нависем ки масалан мо мехоҳем дигар қисмошам бинем мада якумаш ки нами мегӯянд ки кино сёмка кардагӣ будан ҳам хе нигоҳ кардам ай чӣ сабаб мегӯм мегӯям ки художественный яке яъне либоспӯшӣ маъқулшӣ тарзи ҳамин як гап пайда одамо блогерҳо туристо дигар давлатҳо ба чӣ сабаб мераванд табиат нигоҳ кардан фарҳанги дигар гарса нигоҳ кардан мисол рафтору кирдори одамои меҳмоннавозию тарбияу ҳамин вообщем фарҳанги дигар давлата нигоҳ кардан бародаро мо ҳам бояд монанди ҳамо фарҳанги худмонро фаромӯш накунем вақте ки мо либосҳои миллӣ мепӯшем хаяка мо мардакуда либосҳои миллӣ камтарай мо фақат метавонем дар ягон ҷашнҳо пӯшем вақте ки либосҳои миллӣ мепӯшем аз дигар давлатҳо меоянд барои дигар одамо хеле аҷоиб метавонад либосҳои миллӣ пӯшидана фаромӯш накунед масалан расму усули бобогиамона фаромӯш накунем дар фарҳангмона забон ҳама асос кӯшиш кунем забони модаримона гум накунем бародаро барое ки дар ин замона ҳозир хеле қинай аз ҳар тараф мисол забони русия ва англисӣ ва интернет мора забонмона вайрон кардистай масалан ҳамин ширинӣ ҳамин видео дар чӣ буд мо дидем фарҳанги вора мисол тоҷикои упара чихе зиндагӣ мекунем мо вора мефаҳмем ё не агар мисол мо забонмона оста оста гум кунем мисол одамои айдарё афғонистон ё эрону одамои тоҷикое ки хитой аллакай моро намефаҳманд баъд бояд мо фақат фарҳанги худмона кӯшиш кунем бой кунему лекин гум накунем одамои дигар давлатҳои дигар фарҳанги надоштагиро пир кардестанд дурӯғ гуфта фарҳангҳои дигар ҷоро дуздидистанд мо ҳамаро дорем мо дар кор нест ки фарҳанги дигар каса дуздему ё ки масалан ягон чи фикр кунем аз дили худмон ки фарҳанги моро бой кунем фарҳанги мо аллакай боя айтани мо кардагианд мисол бой кардагианд гузаштаҳои мо ҳамонро бояд кӯшиш кунем ки гум накунем ҳамин мисол
барои ки дига давлатҳо меоянд ҳамин шириниёро нигоҳ мекарданд, ҳамин барои ҳамин меоянд. ин хел боша и дому мисол и либосуи ки ҳозир мо мепӯшем ира ҳама доранд. Масалан ман намегӯм ки мо мисол бояд ранги асри санг зиндагӣ кунем, лекин мисол шишту хез ҳурмати калом, мисол ҳурмате ки буд гум накунем, фарҳанг монада. чӣ гуфтанӣ? ҳамаш туғри гапот. баъди видео мо камқар ҳаловат бурдагем ки қадар ҳатто гапзаниам намефурад. Гап бисёру лекин гап задан намехоҳам уже барои ки дигим часша мефурам бинум ҳоли ма. Тамом, агар видео маъқул бошад дар комментария нависин чӣ фикр доред шумо дар оиди ҳамин видео. маъқул шуда бошад лайк мемонем видеора. агар шумо маъқул шуда бошад нависен, бо ба бонаи шумо ма як бор дига вақт маъқулӣ мекунем ё бо тамошо мекунем, масалан чақчақ мекунем, ҳамдигарро мебинем, шумо қадям як гап мезанем, мисол дар таи комментариҳо суҳбат мекунем, нависем, мо ҳамаи комментариҳоро мехонем. Тамом, ба ҳамин видео ба ҳамин видео мо намегем ки тамом, барои ки и далиши дора, яке давом дора, яке шумо масалан хоҳиш мекунем, мо давомша сабт мекунем. Барои ҳамин то дидори оянда.